Санаи 25 январи соли равон дар бозори Султони Кабири пойтахт сӯхтор ба вуқӯъ омад, ки дар натиҷа ду айвони фурӯши ашёҳои пластикиро фаро гирифта, зарари калони иқтисодӣ ба соҳибкорони бозори мазкур расонид. Соати 7:14 субҳи 25 январи соли равон ба маркази алоқаи сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон оиди ҳодисаи сӯхтор дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бозори Султони Кабир воқеъ дар кӯчаи Аба-1 шаҳри Душанбе хабар расид. Дар баробари гирифтани хабар фавран ба ҷои ҳодисаи сӯхтор ҳайати шахсии хадамоти давлатии оташнишонӣ бо теъдоди 348 нафар ва 16 адад нақлиётҳои оташнишонӣ аз рӯи даъвати рақами 3 ва зиёда аз 200 нафар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аз ҷумла дастаи таъиноти махсуси милитсия бо 2 адад нақлиёти махсус, ҳамчунин ҳайати шахсии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ва дигар хадамотҳои марбутаи шаҳри Душанбе сафарбар карда шуданд. ҳамзамон 6 адад автомашинаҳои обкашони корхонаи воҳиди давлатии раёсати истифодабарии роҳҳои шаҳри Душанбе ба ҷои ҳодиса даъват карда шуданд. ҳангоми расидани қувва ва воситаҳои хадамоти давлатии оташнишонӣ 3 раста ва 49 нуқтаҳои савдоро дар масоҳати 510 метри мураббаъ оташи кушод фаро гирифта буд. дар натиҷаи гузаронидани амалиёти фаврӣ ҳодисаи сӯхтор соати 9:32 дар масоҳати аввалааш пурра хомӯш карда шуда, аз тарафи оташнишонон ва дигар кормандони мақомоти корҳои дохилӣ моликияти соҳибкорон ба маблағи зиёда аз 20 миллион сомонӣ аз нобудшавӣ дар коми оташ эмин нигоҳ дошта шуд. мавриди зикри хос аст ки вазъи бехатаре аз сӯхтори бозори Султони Кабир санаи 10 ноябри соли 2020 аз тарафи гурӯҳҳои кории сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ мавриди санҷиш қарор дода шуда, барои дағалона вайрон намудани қоидаҳои бехатаре аз сӯхтор фаъолияти бозор муваққатан боз дошта шуда буд. инчунин нисбати масъулони он парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуда ҷарима татбиқ гардидааст. ба зами ин санаи 16 январи соли равон аз ҷониби гурӯҳҳои кории вазорати корҳои дохилӣ ва сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба пешгирии сӯхтор ва истифодаи сарфакоронаву мақсадноки қувваи барқ дар бозор корҳои профилактикӣ фаҳмондадиҳӣ ва омӯзишӣ ташкил ва гузаронида шуда ба роҳбарону масъулон ва ҳайати соҳибкорону савдогарони он дастуру тавсияҳои дахлдори иловагӣ дода шудаанд. сабаб гунahгор ва зарар аз сӯхтор аз тарафи коршиносон муайян карда мешавад.